падарам дурогӯй буд. Медонӣ чаро? Вақте аз кор меомад, мепурсидам ки падарҷон, хаста ҳастед? Хаста шудед? Мегуфт на ҷони падар. Вақте медидам ки ба фикр фурӯ мерафт, мепурсидам падарҷон, мушкилие доред? Мегуфт на ҷони падар. Вақте сари дастархон менишастем, хурбачаам гӯён ҳарчи медод, мева медод, мепурсидам ки падарҷон, шумо намехӯред? Мегуфт сер ҳастам ҷони падар. Вақте бозор мерафтем, бори сангинро мегирифт, бори вазнин буд. Мепурсидам ки падарҷон, вазнин нест? Мегуфт на ҷони падар. Вақте ягом иде мешуд, ёд дорам, вақте ягом ид мешуд, барои мо либоси нав мехарид, аммо барои худаш ҳамон кӯҳнаро мепӯшид. Мепурсидем ки падар, ӯ барои мо либоси нав харидед, барои худатон намегиред либоси нав? Мегуфт дӯст намедорам, ҳамон бас аст. Рӯзҳову солҳо гузашт, ман бузург шудам, калон шудам. Якбора фаҳмидам ки падарам дурӯғ мегуфт. Хаста мешуд, мушкилӣ дошт, мариз буд, борҳои зиндагӣ сангин буд. ғизои хубро дӯст медошт, истироҳатро дӯст медошт. аммо ба хотири мо дурӯғ мегуфт ки хуш бошем. ба хотири мо нахӯрд, напӯшид, ба хотири мо на гарм гуфт, на сармо, ба хотири мо на шаб гуфту на рӯз кор кард, то мо гуруста намонем. ба хотири мо муҳоҷир шуд, то аз дигарон хафо набошем. ба хотири мо ба ҳама сахтиҳои зиндагӣ тоб овард. ба хотири мо мӯйҳои сараш сафед гашт, пир шуд. аммо мо ба ивази ин ҳама чӣ кардем? Якбор суол бикунед, чӣ? Сад афсӯс, ба қадри падар бирасед, вагарна шумоам падар мешавед. шумоам падар мешавед. баъд мефаҳмед, писар гар шуд падар, қадрат бидонад, бадун зери қулумат сар бимонад. падар, бубахшоям агар кардам хатое. падарҷон, ай падарҷон, ай падарҷонам, қадри ту агар надонам, ай падар. бурдаи нонат маро кур кунад, оташак ояд занад чашми маро. гар насӯзам, зинда бар гӯрам кунад.